ай фикри модарма, ай фикри кӯдакома ховм намебара рости гап. ай хона шита акай Ҳусейн бефоида гирья кардану гуфта ба гирья ба ғам кор буд намешава. Гуфта худам хума дилпиӣ мекунам. гуфтам бес амира стёмка кунам акай Ҳусейн аз ҷои кори мондагиша стёмка кунам партомаш бина ки хоҳарша дар чӣ хеле ҷо овар монд. хоҳараш акай Ҳусейнаш миннатдор. ҳама вақт дар ҳаққи дуо мекунам акай Ҳусейн худованд парвардигор гузаштагиёта раҳмат кунад. худованд нигаҳбонат бошад. чӣ муроду мақсаде дорӣ парвардигор ва муроду мақсадат акай Ҳусейн бирасӣ ки ман як паршикаста омадам ами ғарибӣ. ман дастгирӣ кардӣ овардӣ ҷои кор дамондӣ. ҳамчун бародари қиёматӣ қатим рафтор кардӣ. ман акай Ҳусейн ай худат миннатдор. ин хубӣ ки шумо мада кардем фарзанди падари одам фарзанди падари худаш намекунад. ман худованд фарзанди падар надода не ки шуморо дод ки ина шумо дар ғарибӣ дастгирӣ. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد نگاهم کن دلم آروم بگیرد به پایم داده ای ماه جبینت بمیرم قصه هایم کرده پیرت کسی جای تو را هرگز نگیرد نگاهم کن دلم آروم بگیرد به پایم داده ای ماه جبینت بمیرم قصه هایم کرده پیرت. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم به سر سایه بمانی آخ کمی کن شادمانی مادر دردت به جون. سلام علیکم акай Ҳусейн сози хубӣ акаҷон. ман саҳари соати 7 кор омадам. ҳозир намедонам соат чанди шавай. то саҳар гуфтам як буравози кор кунам. саҳар омадам соати 7 то соати 7 бегара кор кардам. духтаро ҳама ҷавоб шидан рафтану ман и симара гуфтам ки биё ман начиноям кор кунам. ба гуфт ки наметавонӣ ховот мебара. гуфтам ки мара хов намебара. ман кӯдакҳои майдарам мондам омадам. гуфтам масалан проблема дорам. беёвам шави дроз бедорам. дар ҳамун хона хов намебара. хай биё ман кор кунам. ва мондакам. гуфт ки майли хай кор кун. гуфт ман дафар надорам аса кор кунам. тони қувватат бираса кор кун. ҳамуро акай Ҳусейн кор даромад. бобо рафтам. ман акаҷон кор кардестам ина. рости гап ай фикра ай ғама ай фикри модарма ай фикри кӯдакома ховм намебара рости гап. ай хона шита акай Ҳусейн бефоида гирья кардану гуфта ба гирья ба ғам кор буд намешава. гуфта худам хума дилпиӣ мекунам. гуфтам бес амира стёмка кунам акай Ҳусейн аз ҷои кори мондагиша стёмка кунам партомаш бина ки хоҳарша дар чӣ хеле ҷо овар монд. хоҳараш акай Ҳусейнаш миннатдор. ҳама вақт дар ҳаққи дуо мекунам акай Ҳусейн худованд парвардигор гузаштагиёта раҳмат кунад. худованд нигаҳбонат бошад. чӣ муроду мақсаде дорӣ парвардигор ва муроду мақсадат акай Ҳусейн бирасӣ ки ман як паршикаста омадам ами ғарибӣ. ман дастгирӣ кардӣ
оварди ҷои кор дамондӣ, ҳамчун бародари қиёматӣ қатим рафтор кардӣ. ман акай Ҳусен ай худат миннатдор. ин хубӣ ки шумо мада кардем, фарзанди падари одам фарзанди падари худаш намекунаш. ман худованд фарзанди падар надода, не ки шуморо дод ки ина шумо дар ғарибӣ дастгирим карден, ба дил нияти соф ҳамчун апа оварден кор дамонден. ай аввал то охира ки ман шуморо сухан кардам, гуфтам акаам хеле проблема дорам. мақсад шумо ма дар вақти қинӣ дастгирӣ кардӣ акай Ҳусен. ин хубӣ шуморо ман фаромӯш намекунам. як мара акай Ҳусен ман аз шумо миннатдорам. дар ки ҷое бишинам, ки ҷое гап занам, мегӯм ки ҳамин як акай қиёматӣ мара дастгирӣ карда. кӯдако дастум роӣ мекунам, мисол модарам даст 100 бор шукр. ҳамҷа кор дамонденам акай Ҳусен, роӣ мекунам. шон инами рӯзна барои ами духтарам телефон кард ки оча продукта надорем. ҳамин рӯз ин акай Ҳусен авансмон додан. шукронаи худо гирифтам, роӣ кардам. худо хоҳад 25 даби ойлик метан бо кампири очам дар роӣ мекунам. иншоалло ки ҳама инами камбудӣ амора ки ман буд кардестам, шумо ма дар ҳамин ҷои кор монден. дар ҳаққи шумо ҳамавақт дуогоам. шумо намешидем, ман намедонам ман дар ин ғарибӣ қақим будай ман чӣ хел мекардам. пурай бачаҳои тоҷик, не ки ранги шумо худотарс, ранги шумо ранги фарзанди падар медонистагӣ дастгирӣ мекардагӣ нест. худованд парвардигор нигаҳбонат бошад акай Ҳусен ки ман ҳамин қагаштам. шумо оли одами худотарс, шумо оли одами муъмини мусулмон, шумо оли раҳмдил надидам ака. барои ҳама аз шумо миннатдорам. апа телефон кард, гуфтам апаҷон ҳазор раҳмати калон ки худат ма қаноат кардӣ, дар ғарибӣ бурдӣ, дар ферма қатид маън кардӣ. мақсад дар ҳамин ғарибӣ напартофтем. ман таваккал ба худо омада будам ки дар автобус акай Ҳусен ман ҷои рафт надоштам, хесовор шудам омадам. ҳамин апай шаҳло пурсид ки гиҷо меравӣ, гуфтам хеле ягон гастричат мекунам. гуфтам не, ман таваккал ба худо Россия рафтаистам. ки девонаи ки бу таваккал ба худо гу Россия меояи. Россия гуфт осон нест ки ҳеҷ қатра ҷоно мекуна. ман бовар накардам акай Ҳусен ки ҳақиқатанда қим будай ғарибӣ. апай шаҳло гирифт, ферман бурд. баъди апай шаҳло бо худ дастгирим кардӣ. дар бузургӣ худо бумбурам. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамаи шумо ба омади иди саиди фитр муборакбод мегӯям. ба шумо хонаи обод, тани сиҳат, хотили ҷамъ, дили беғамро орзуманд ҳастам. ҳамеша муваффақу комёб бошед. ҳамеша худованд саратон баланд бошад, хонатон обод бошад. бародарои азиз, дуогӯи якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободӣ як ҳамватан, ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем. иншоалло пеш меравем. пешравии ҳамаи тоҷикистонёнро орзуманд ҳастам. ҳамеша сарбаланд бошед тоҷикистонёни азиз. дуогӯи якдигар бошем, дастгири якдигар бошем. бародари азиз, мисли вақта дар шаҳри Екатеринбург каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. дар район Манетни пекарни нав кушода шуда истодааст. 4 пекар лозим, 2 кассир лозим, 2 одаме ки дар кухни кор мекунад, вобастагӣ ба пекарня дорад. ва бародари азиз, акои Абдураҳмон дар хизмати шумо ҳастанд. шумо дар тамоми шаҳрҳои Россия метавонед тариқи Ташкент сафар ба ҳаҷи умра карда бошед. 16 рӯз хобгоҳҳои замонавӣ ва як шароити хеле хубро барои шумо пешниҳод мекунанд. акои Абдураҳмон номерошон дар зери навор мешавад. метавонед дар Тоҷикистон тариқи Ташкент бо $900 шумо сафари ҳаҷи умра карда бошед 16 рӯз. аз номи канали фикри шумо гап занед, барои шумо тахфиф карда мешавад. аллоҳ касое ки орзуи ҳаҷи умра карданро
دارند. اینچنین ما به همین روزا نصیب گرداند. مخی در امان الله باشید. سلام علیکم.